якум ҳам мега вай мо ба истиқлолият овард. Истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистони моро ҳам пешниҳоди ҳамон қитъи амиро шуд. ак гуфти вай ки соҳиби истиқлол шудем. медонистам ява мо даврае ки ин кас роҳбарӣ мекардам, мо донишҷӯ будем, охирон курси донишҷӯ вай мекардем. рости гап вақте ки ҳамин табаддулот вай ба вуҷуд оварда, мо аз дӯсто ки мо намедонистем, мо хурсанд шуда будем. лекин баъде ки мо дар ҳамин табаддулот даромадем, камтаранка зиқ шудем ки мо ҷудо шудем. ба гуфти русӣ халқи гӯем распада союза ташкил кард, он қадар одами хуб ҳисоб намекунем мо. Михаил Горбачев. Не могу припомнить, извините. Он был первым и последним президентом Советского Союза. लेकिन तोजिकिस्तон मुस्तақил шуд, беҳтар буд ки шӯравӣ бимонем ё мустақил шавем. مستقل میشیم خوبتر مستقل شیم خوبتر خوندم در اینترنت намедонед чӣ кор кард? نه نوشتم نمیدونم